Салом алейкум. Мардуми шарифи Тоҷикистон, номи ман Аюб. Видеообращение ма именно барои группаи Муғулли 24. Якумаш, шумо ай пишти одам гап назанед. Через чанд одам манда гап рӯй накунед. Насиб бошад ду се эфир именно барои шумо аст, муғулло, беватано. Мо WhatsApp, Telegram дорам. Пожалуйста, 24 соат. шумо мегӯед ки Исоқов Аюба бигӯед ки сари калаш намона, нахоҳ мард намехоҳ гап зана. Ман шуморо ягон бор гапи безептон гуфтам. Хай ман петушараш мегӯм, ман чумош мегӯм, барои ки чуморо чумо мегӯям. Хитон медонед. Хай калмахтон гуфтам, фахр кунед. ку бигӯенаш ватан дӯста, миллат дӯста, ки тиф зада гап мезана, фахр карда гап мезана. Конечно, фахр мекунам, барои ки ман миллат дорам, ман фарҳанг дорам. Чӣ ба модари тоҷика барадатеҷе паш зад, чӣ ба набаромад гап зана? Як савол дорам шумода. Агар шумо мард бошед, нанг номуси мардӣ дошта бошед, ман медонам ки шумо нанг номуси мардӣ надоред. Муҳаммад Иқбол чӣ ба модарои тоҷика, не толка модарои тоҷика, фарзандои ноболиғи моро пас мезанад? Барои чӣ ябор намебури ранги мард бигӯй? Муҳаммад Иқбол пас наза модари тоҷика, зани мусулмона пас наза. Чаро намегӣ? Чаро? Яки ту садои мардум пацан мебурои ҷакидеси твар тахта мард ҳисоб мекунӣ? Мард. Ту агар хата мард ҳисоб кунӣ, ман мард ҳисоб мекунам. Мефаҳмӣ? Ман марди тоҷикам. Саҳар бибро ёки имрӯз як минута видеообращение ки Муҳаммад Иқбол да, агар ту мард бошӣ, нанг номуси мардӣ дошта бошӣ, агар ту қадри модари тоҷика бидонӣ, биброй як минута видеообращение ки бигӯ Муҳаммад Иқбол дар ҳаёт мард шав, модари тоҷика пас назан дига. Ман мебиром барадатеҷера медонӣ чӣ бигӯ. Ман медонӣ чӣ кор кунам. Аризаш менависам. Конечно, зани тоҷика бояд чақа нашед шумо. разбор дора қатъи бачаш чизе ҳаст нест. Шумо ани чӣ норозигӣ доред ай миллати азизи мо? Причём здесь модари тоҷик? Причём? Шумо против ҳастед, ман за ҳастам. Ман розӣ ҳастам ай давлат, ай миллат. Ман дидистам ки давлат оянда дорад. Ин миллати мо оянда дораст. Давлат чӣ қадар ба қувват шид, аммо миллат пеш меравад. охир соли баъди великий распад СССР дидем охир чӣ кардем? Дидем. Мо имрӯз фахр мекунем. Ман ба худои қасам мехӯрам, ман ганда фахр мекунам барои ин давлатам. Садои мардам. До охири гапам гуфтанӣ ҳастам ки ту агар хата мард ҳисоб кунӣ, бибро як минут видеообращение кар. Як минут агар ту мард бошӣ, нанг номус дошта бошӣ ранги Исоқов Аюб. Ман мебиром видеообращение мекунам. Хорошо? Ма ба гапа местам. Яки ту пацан, вчерашний какашка, долбоёб. Матра гуфтесам садои мардум. Мудак. Агар ту мард бошӣ. Хорошо?